ассалому алейкум кадбонони азиз. имрӯз тарзи пухтани себзаминии нав, яъне себзаминии ҷавон ки аз ҳосили нав аст, барои шумо пешниҳод мекунам, ки хеле хушмазза аст ва хеле осон омода мешавад ва камхарҷ ҳам ҳаст. умедворам писандатон биёяд. себзаминии ҷавонро то пухта шуданаш дар об меҷӯшонем ва ба он дар вақти пухтан як қошуқ намак илова мекунем. ҳамин ки пухта шуданд, онҳоро аз пӯст тоза мекунем ва дар равғани доғ дар ҳарорати баланд онҳоро то тилоранг шуданашон бирён мекунем. яъне ҳатман бояд равған доғ бошад ва ҳарорат баланд, зеро агар равған хунук бошад, себзаминӣ равғанро ба худ мекашад ва таъмаш хуб намеояд. баъди омода шудан ба онҳо каме мурч, оби лимӯ илова мекунем ва аз рӯяш кабути сабзиҷот ҳар чӣ ки шумо дӯст медоред илова мекунем. хуб омода шудааст. нӯши ҷон.